ассалому алайкум бародарони аҳли ислом. Ҳамин рӯзи 14 аэропорт Жуковский ба самолёт омадам. Паспорта гум кардагим бародаро. Ҳамин паспорти ман ҳамин одамам да такси Яндекс шиштем. У такси Яндекс я бародари дига занг задагиай, намедонам вай кияй, куҷояй, чияй, куҷо рафтагиай. Короче се бародар қади дар ҳамун такси Яндекс шиштем то метро Котельника омадем. Ай метро Котельник ма биромадам, омадам то ашани Садовод. Паспорта гум кардам. Кисама мебинам паспорт неста, ё ки дар ҳамун такси мондагиам, ё ки дар ҳамун раҳо гум кардагим. Ира Аллоҳ худаш медона, Парвардигор медона. Не ки ҳамун бародаро ки дар такси шиштагианд, ина мара мебинанд, иншоалло яке мебинанд ки ҳамун таксида ё ки ҳамо гирифтагианд. Такси номрош SE694 регионаш 77. такси Яндексай давлатиай гуфтанд бародаро. яке ҳамун паспорта дида бошен, ин ҳамин одамам, ин ҳамин лицояй. ҳамун паспорт қати ҳамун чизо иммигратсионкай дадраш ба як картаи метрояй коғази ҳамун ковидай ҳамин хе чиз гум шидагиай бародаро. яке ҳамин паспорта дидем бародаро. ҳамира ба дасти ҳамин бародаре ки дар ютуб дар куҷое мепартояд дидем роӣ кунем бародаро. илтимос аки моям қарз гирифта ай худи Тоҷикистон омадагем. рӯзи 14 омадагем. рӯзи 14 абети соати 12:49 ай самолёт биромадагем. рӯзи 14 12:40 самолёт фуромада биромадагӣ омадагем. ҳамин якда ай самолёт бера биромадем. такси Яндексда шиштем то метро Котельникара омадагиам. ҳамуҷа короче гум шидагиай, ё дар дри мошин мондагиай, ҳамун бародарои тоҷик ё ки гирифтагиан, ё ҳамун таксичи худаш гирифтагиай. худованд ҳамата нигаҳбон бошад. такси Яндекса номроша ҳичиша намедонам барои чи ки ман попутни ёрдам кардагиам. ҳамун бародаро пули таксира хичон додагиан, овардагиан. Яндексам хичон гап заданда телефон кардагиан. ман телефон надоштам. ман ранги попутни шишта қатишон омадагим то метро Котельника. ҳамун паспорт гум шидагиай дар метро